Гӯшти гов 57, гӯшти гӯсфанд 58 сум. Гӯшти барача, қой гӯшти, мол гӯшти. Акай қаҳол. Bir reklama qiling. Qo'y go'shti, mol go'shti, adashib qolma. Yomon go'sht akay qahordan borib olma o'zim shekka. Tamom bo'ldi. Dumba nechi pul ekan? Dumba. Dumba 58 so'm kilo. 58 so'm dumba. Бародарон азиз, имрӯз 17 октябр, рӯзи шанбе, мо қарор дорем молбозори Қирилик, шанбебозор. Имрӯз барои шумо фақат навор кардем буқаҳои калони майда. Курси имрӯза 1000 рубл 133 сомон баробар аст. Дӯстони азиз, видеоро то охир тамошо кунед. Видео маъқул бошад, якта барои пешравии канали мо лайк монед, дар канал меҳмон боша обуна шавед. Марҳамат, мо шумо якҷоя рафтем. Ана дӯстони азиз, иҷода бо якта буқачаи нақс сиёҳ 6000 сомон, бозор 5000 сомон нарх гардад. 6 мега, бозор 5 гардад. Ана бародарон азиз, иҷа бо якта буқачаи нақс 6000 сомон мега, бозор 5100 сом нарх гардад. 51 бозор нарх гардад. Иҷода бо якта буқача савдо шудааст 9000 сомон. 9000 сомон тоза савдо шудааст. Mol beruvdim, odamlar turibdi. Sizga berdim, berdim. Berdim. Hoji, mol boqarni jurnalni berolmadi. Hoji, u mana shunday bo'lsa, ko'rganingizda shunday olib borib. Hozir shu mol 89 ming beradi. Бародарон азиз, буқаи нақс сиёла 11700 савдо шудааст. Gap yo'q, shu. Pulum yomon aytmadiki. Sizdan biza voqea ko'p. Ана дӯстони азиз, иҷода бо якта буқачаи нақс нархаш 9000 сомон, бозор 8000 сомон нарх кардааст. Ана инша 8000 сомон савдо шудаги будааст. Ина ҳозир бозор 8300 сом нарх кардааст. Якумдааст 8000 сомон савдо шудаги. Ана бародарони азиз, иҷа буқачаи нақс нархаш 8000 сомон будааст, бозор 7000 сомон нарх кардааст. Ина савдо дорад, 7000 сомон карда шудааст, надорад. Ана бозор 5700 сом нарх кардааст, нархаш 6500. Буқачаи сиёҳ барои бониба хуб. Ана иҷода бо якта буқача 5500, бозор 4600 сом нарх кардааст. 46 бозор нарх кардааст. Ина 7000 сомон мега, бо арзон мешудааст. Бозор нечи хил шуни? 6100 сом бозор нарх кардааст. Ана буни чи, бу qorasini? 8072. Ина инаш 8000 сомон, бозор 7200 сом нарх кардааст. Ha buni aytdik. 67 chekkarakki, 7,5 67 pul chekkarakki. Ана ина 6700 бозор нарх кардааст, нархаш 7500 сом. Ана иҷода бо якта буқаи нақс 7500, бозор 6900 сом нарх кардааст. Шӯх будааст, 69 бозор нарх кардааст. Ана бо якта буқа 6500 мега, бозор 5400 сом нарх кардааст. 54 бозор нарх кардааст. Ана иҷода бо якта буқача 5500, бозор ровно 5000 сомон нарх кардааст. Ана дӯстони азиз, 5500, бозор 4700 сом нарх кардааст. На савдо дорад 47. Ана дӯстон азиз, иҷада биқача 4700 бозор нарх кардааст. 5500 мега, бозор 4700 сом нарх кардааст. Ана иҷада биқача фурӯхта шудааст 4400 сом. 44 савдо шудааст. На бародарон азиз, бо якта биқача 5000 сомон. Бозор 4500 нарх кардааст. 44 бозор нарх кардааст. Ана 4000 сомон биқача, бозор 3700 нарх кардааст. 4 мега, бозор 37 кардааст. Ана иҷада бо якта биқача 3500, бозор 2900 сом нарх кардааст. Ана дӯстони азиз, бо якта иҷа биқача будааст 3400 бозор нарх кардааст. Нархи нечи буд? 4500 нархаш. Ана бародарони азиз, биқача 5500 мега, бозор 4700 сом нарх кардааст. 47 бозор нарх кардааст. Ана бо якта биқача сиёла 3500, бозор 3100 сом нарх кардааст. Ютубда. Ана бародарони азиз, иҷа биқача 3500 мега, бозор 3000 сомон нарх кардааст. Биқа савдо шудааст 5800 сом. 58 савдо шуд. 58 савдо шуд. Дӯстони азиз, 5500 бозор нарх кардааст, нархаш 7000 сомон.